Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 29 майи соли 2021 мебошад. 1000 рубл 153 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд. Аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархҳо аз 40 000 сомонӣ сар мешаванд. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона кофтаиста бошед, дар комментарияи навор нависед чӣ хали хона шуморо дар кор аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Якум сар мекунем аз замини фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. 8 сотик замин, 4 дар хона мебошад. қарор аст дар маҳаллаи Ғарғара. Документҳош ягон проблема нестай. Нархаш 40 000 сомонӣ мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, духонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ ҷойгир мебошад. Бо ремонтай ва ин якхонагая духонага кардагиянд, балконша кухнӣ кардагиянд. Дар дуюм этаж чӣ ки гуфтем ҷойгир аст. Хона подвал ва ошхона дорад. Дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Файзбахш, бывши Галамес, наздикии шаҳри Ҳисордай харидори аниқ боша бо арзон мешавад. Нархаш 135 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар шашум ошонаи бинои новостройка ҷойгир мебошад. Хона бе ремонтай, коробка ва новостройкаам айни ҳол сохтмонаш рафтестай. Сеюм этаждаян айни ҳол ва дар 2022 сол месупоранша. Нархаш 160 000 сомонӣ мебошад ва дига арзонам намешавад ва алишам намешавад. Срочно фурӯхта мешавад, чиба ки сум дар кора. Ва дӯстони азиз, рақамое ки дар рӯи экран дидесен, ин рақамои риэлтор мебошад. Аксарияти хонаҳош элитни хонаҳоя, ине ки ба ҳар ҳол агар дар кор шавад, метавонед занг занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ ҷойгир мебошад. Ремонт дорад. Ремонташ миёнара ба фикрам пасттарай. Нархаш 170 000 сомонӣ мебошад. Бо савдоам мешавад ва қарор аст дар шолка комбинати шаҳри Хуҷанд. аз Бустон, бывши Чкаловск, хоҳиш кардан марҳамат. Якхонага квартира дар сеюм ошонаи бинои советӣ бо масоҳати ҳамагӣ 35 метри квадратӣ. Хона ремонт дорад ва қарор аст дар кӯчаи Носири Хусрав, ноҳияи Бустон, бывши Чкаловск. Нархаш 145 000 сомонӣ мебошад. Бо савдоам дорад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ бе ремонт дар 13-ум ошонаи бинои новостройка ҷойгир мебошад. худи бино дар военни гарадоки шаҳри Душанбе. баъди гепрозен военни гарадок мешавад, касе надонад. Нархаш 195 000 сомонӣ мебошад. ва чихе ки дар навори пештара қайд намудем, хона дар новостройка агар бошад ва аз 40 метри квадратӣ квадратураш масоҳаташ зиёд бошад, ин хонаи шумо ба ҳазур метавонед ба духонага табдил диҳед. аз шаҳри Бохтар наздикии Тецда хоҳиш кардан марҳамат. Духонага квартира бо масоҳати 55 метри квадратӣ бо ремонт дар панҷум ошонаи бинои новостройка ҷойгир мебошад.
худи дом аз 6 ошёна иборат аст. мактаб Садиқ медколлеҷ дар наздикишай кӯчаи Борбада қарор дорад, назди Тецда. нархаш 240 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам мешавад. шаҳри Бохтар. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар 6 сотик замин, 2 дар хона қарор аст дар маҳаллаи Ғайрат, шаҳри Бохтар. соҳибаш мегӯяд ки хона бо зарурӣ фурӯхта мешавад, бо нархи арзон, бо савдоам мешавад. чиба ки соҳибашда сумдаркурай нархаш 185 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам мешавад. хонаҳош ремонт доранд. маслиҳат фақат айпеш мешавад. хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ай Хитой бозор хоҳиш кардан. марҳамат, як хонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ бе ремонт дар 9 ошонаи бинои новостройка ҷойгир мебошад. айни ҳол сохтмонаш рафтестай қарор аст дар Хитой бозор. касе ки надонад, Хитой бозорда ягон намуд сексия нестай, то есть ягон намуд хонаи квартира нестай, ҳамаш ҳавлияй. ин якум як микрорайони квартираҳо мешаванд, яъне сексия мешаванд. ия ҳамаша фирмаи Арксохтмон сохтестай. айни ҳол ин фирма боз дар Ваданасосам як новостройка сохтестанд. дар наздикии ҳамин бино мактаб Садиқ ва як таргови комплексам месозанд. нархи хона 215 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам мешавад. ва бародаро, рақамое ки дидестен дар рӯи экран, ишам хонаи риэлторай. ин риэлтор бошад бисёртар дар тарафҳои повороти аэропорт ва цирк Якачинорда новостройкаҳои холӣ дора, яъне коробкаи холӣ дора. барои ҳамин ба ҳазур метавонед муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештара Регар. 2 хонага квартира мебошад дар 2 ошона бинои новостройка бо масоҳати 54 метри квадратӣ бе ремонт, коробка. срочна ба гуфти соҳибаш фурӯхта мешавад, бо нархи 155 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар Панҷакент, як хонага квартира бо масоҳати 28 метри квадратӣ. хона ремонти кӯҳна дорад, дар 2 ошонаи бинои советӣ ҷойгир мебошад. нархаш 140 000 сомонӣ. як хонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ бе ремонт, коробка дар 1 ошонаи бинои новостройка дар шаҳри Душанбе қарор аст, корвонда. ва соҳибаш мегӯяд ки сохтмонаш рафтестай, то шкатура мекунанд, канализатсия дора, об скважина, 2 моҳ пас месупоранд шад. нархаш 110 000 сомонӣ мебошад ва фикр мекунем ки и дар худи корвон небу аз 10 дарвоза як 3 километр ба фикрам поёнтарай, чиба ки нархаш барои корвонам беҳад арзонай. дута хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Рӯдакӣ, ҳардаш ай як одамай. якумгиш дар рӯи экран дидестен 6 сотик замин мебошад, обсвет дора, ҳуҷҷат дора, 3 хоначаи времянка дора ва як аловхона. нархаш $18,000 мебошад, сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. бо савдоам мешавад. ҳуҷҷатҳои ҳарду хона 100%. дуюмги хонаш дар рӯи экранатон пайдо шуд. иш аллакай 12 сотик замин мебошад. иш нархаш $50,000 бо савдо карда мешавад. ва касе надонад ноҳияи Рӯдакӣ дар куҷояй, дар комментария чанд барам хали савола хондум. ноҳияи Рӯдакӣ бывши Ленинский районай. гирду атрофи Душанбе и ноҳияи Рӯдакӣ бародаро, яъне баъди колхоз Россия ноҳияи Рӯдакӣ мешава, баъди управления ГАИ ноҳияи Рӯдакӣ, баъди бозори Балх дигараш ноҳияи Рӯдакӣ, баъди 9 километрам ноҳияи Рӯдакӣ. хулас гирду атрофи шаҳр ноҳияи Рӯдакӣ беҳад калонай.
ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Чапаев, 9 сотик замин, 4 дар хона, баня дар дохилаш бо калидор, тапчан ва подвалаш бо оғӯли 2 этажаи битонӣ дорад. Боз як баняи дигар дар берун, ҳоҷатхонаи битонӣ дорад. Дар ҳавлӣ тамоми дарахтони мевадиҳанда ҳастай. Нархаш 350 000 сомонӣ мебошад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай WhatsApp доранд. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон 17 сотик замин дорад. Бо алоҳидагӣ агарод дора. 2 корпуси хона тайёра. Якум корпусиш 5 дар хона дорад, дигариш 3 дар хона, обши 8 дар хона мебошад. Қарор аст дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Бустон Д. Нархаш бо маслиҳатай ремонти замонавӣ дорад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Боз як ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, иш аллакай 15 сотик заминай, 4 дар хона, аловхона, анҷумхона, баня, ҳоҷатхона, оғил дора. Ниҳолҳои мевадиҳанда дора. Гелос, сев, бодом, анор, олучаи сурхак, анҷир, хурмо, чормағз, хулос ҳама чия дора. Нархаш бошад 67 000 $. Мебошад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай WhatsApp доранд. Савдаам мешавад наздики шуда масҷид, духтурхона, мактаб, магазин, аптека. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. Раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо карден. То боздид, барори кор шумода.